мақсади мо дар ин аст ки сафи муштариёнро зиёд намоем ва дастраси интернетро ба мардуми тоҷикистон ба нархи арзон дастрас намоем. хуб дар мавриди он ки бояд муассисаҳо идораҳои давлатӣ ба провайдери миллии интернет ҳоҷинет гузаранд, дар ин маврид чӣ назар доред? ин аз нуқтаи назари бехатарии иттилоот, мо бо пуррагӣ бехатарии иттилоотро таъмин карда метавонем. Барои ҳамин корхонаҳои муассисаҳои давлатӣ бояд ки аз ширкати мо дастраси интернетро бигиранд. хуб баъди гӯем ҷорӣ намудани ин аксия вақти шумо таҳлилҳо мегузаронед шумораи муштариёни шумо афзуд, яъне ҳамин аксия ягон таъсире гузошт ё? дар тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон дар вақти рафти ҳамин аксия бисёри муштариён ба шабакаи мо пайваст шуда истодаанд ва дастрасии интернетро ба интернет ба воситаи шабакаи мо корро пеш мебаранд.